прокуратураи вилояти Соғд аз фаъолияти соли 2021 натиҷагирӣ намуда ба кормандони воситаҳои ахбори омма маълумот пешниҳод намуд. Фурқат Хоҷазода, прокурори вилояти Соғд, зимни нишасти матбуотӣ таъкид намуд, ки давоми соли 2021 дар ҳама самтҳои назорати прокурорӣ ҳолати иҷрои қонунгузориҳо 1687 маротиба санҷишҳо гузаронда шудааст, ки дар натиҷаи он 1054 парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. Вобаста ба ғайриқонунӣ додани замин бошад, 80 парвандаҳои ҷиноятӣ оғоз гардидааст, ки он бештар дар шаҳру ноҳияҳои Панҷакенту Истаравшан дида мешавад. Истаравшан ба дастгоҳ 13 адади 8 9 Хуҷанд 8 Деваштич 7 Сиптамин ва Кунибодон 2 адади Бобоҷон Ғафуров Исфара Масчоҳ ва Айни 1 адади рост меояд. این پرونده‌های جنایتی نسبت 4 نفر مسئولین مقامات اجرایی حکومت دولتی، 1 نفر کارمند کمیته اداره زمین، 23 نفر کارمندان کارخانه دولتی فرعی به خیرگیری مال و ملک غیر منقول، 15 نفر مسئولین جماعت دهات، 3 نفر مسئولین ساحه معارف و 9 نفر رئیسان خوجایی‌های دهقانی وابسته به غیرقانونی دادن زمین халоби ва гирифтани пора оғоз карда шудааст. Дар вилояти Соғд баъди санҷишҳои прокуророн 5506 аз 153 гектар заминҳои худсарона ишғол гардида ё ғайриқонунӣ мавриди истифода қарор дошта ба ҳолати аввала баргардонида шудааст. Прокурори вилояти Соғд Фурқат Хоҷазода иттилоъ медиҳад, ки муфаттишони прокуратура 1858 парвандаи ҷиноятиро ба пешбурд қабул намуда, тафтиши 1119 адади онро ба итмом расондааст. 1002 адади дигарро ба суд ирсол намудаанд. 21 октябри соли 2021 дар нуқтаи савдои чӯбу тахтаи маркази савдои Баракат ноҳияи Бобоҷон Ғафуров маҳсул ба ҷедеми агрофуд ҳодисаи сӯхтор ба амал омада, дар натиҷаи нуқтаҳои фурӯши масъулаи сохтмони чӯбу тахта ба соҳибкорон Юсупов ва 7 нафари дигар тааллуқ доштаанд. Дар натиҷа 213 куб тахта, 130 адад дарҳои чӯбин ва 800 адад ДСП сӯхта, ки ба ин соҳибкорон 11 миллион сомонӣ зарари калони мудир расонда шуд. 25 ноябри соли 2021 дар анбори нигоҳдории пахтаи ҷедеми Музаффар ки ноҳияи Масчоҳ сӯхтор ба вуҷуд омад. Дар натиҷаи сӯхтор нархи пахта ба маблағи 43 миллион 578 ҳазор 300 сомонӣ сӯхта нобуд шуд. бо назардошти несту нобуд гардидани нархи пахта ва масъулаи сохтмонӣ, ки дар натиҷа ба соҳибкорон зарари калони мудир расонда шуд, дар ҳар ду ҳолат парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 255 қисми 2 бандҳои А, Б Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон қасдан несту нобуд кардани молу мулк бо роҳи оташ задан оғоз карда шуда, тафтиши парвандаи ҷиноятӣ таҳти назорати прокуратураи вилоят мебошад. нишасти матбуотии прокурори вилояти Соғд Фурқат Хоҷазода, ки субҳи имрӯз баргузор гардид, беш аз 1 соат давом карда паҳлӯҳои гуногуни назорати прокурорӣ мавриди баррасӣ қарор гирифт. Мавзӯъҳои парвандаҳои ҷиноятии назди сарҳадӣ, ба худкушӣ оварда расонидани сокинон, парвандаҳои ҷиноятии коррупсионӣ, маҳсулотҳои пассифат аз мавзӯъҳои баҳсноки нишасти хабарии прокурори вилояти Соғд Фурқат Хоҷазода буд. дар мавриди ошкоршавии маҳсулотҳои пассифат, масалан агар гӯем хӯрокворӣ, имсол дар вилояти Соғд чӣ гуна ҳамин гуна ҳолатҳо ошкор шуданд ва оё соҳибкороне ки маҳсулотҳои пассифат аз берун аз кишвар ба дохили Тоҷикистон ва вилояти Соғд махсусан ворид мекунанд ба ягон намуди ҷиноят кашида шуданд ё не, чун мо медонем беш аз 60 нафар сокинони вилояти Соғд аз истеъмоли гӯшти мурғи пассифат ки дохилаш бактерияҳои зараровар дошт ба беморхонаҳо интиқол ёфтанд ва ин яке аз хабарҳои нисбатан пурсарусадотарин буд. зимни санҷиши ҳолат аз тарафи шахсони воқеӣ дар бозорҳо, мағозаву нуқтаҳои савдо, амборҳои нигоҳдории маҳсулоти хӯрока, молу маҳсулоти паҳсифат муҳлати истеъмолашон гузашта ба талаботи санитарию эпидемиологӣ ҷавобгӯ набуда ва ба саломатии истеъмолкунандагон хатарнок буда ошкор карда шудааст. аз натиҷаи санҷишҳо 131 пешниҳод, 82 амр бароварда 288 нафар ба ҷавобгарии интизомӣ
ва 2688 нафар шахсони воқеъ ба ҷавобгарӣ маъмурӣ кашида шуда нисбати 163 нафар парвандаҳои ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. ҳамчунин молу маҳсулоти пассифат ба миқдори 27 тонна ба маблағи 434 000 сомонӣ аз муомилот гирифта шуда нест нобуд карда шуданд. бо ин байни ҳолатҳо бо моддаҳои 294 ва 209 парвандаҳои ҷиноятӣ оғоз карда шуда барои муҳоятан баррасӣ намудан ба судҳои дахлдор ирсол карда шуданд ки аз ҷониби судҳо ҳукмҳои дахлдор бароварда шуданд. паҳлӯҳои дигари нишасти матбуотии прокурори вилояти суғд Фурқат Хоҷазодаро дар гузоришҳои минбаъда инъикос хоҳем кард. гузориши Мафнушкур ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.